салом. Хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи душанбе 29 декабр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Дар Русия коҳиши ба шиддати ҳузури муҳоҷирони корӣ эҳсос мешавад. ин хулосаҳои нашрияҳои русӣ ки бо такя ба нигарониҳои созмонҳои муҳоҷирон карда шудааст, сабаби аслиаш поинравии қурби рубли русӣ гуфта мешавад. айни замон ба бовари дастандаркорон таштидиёбии қонуни муҳоҷирати корӣ аз 1 январи соли 2015 сабаби дигари эҳтимоли ба шиддат кам шудани нирӯи кории хориҷӣ дар қаламрави Русия мешавад. тибқи муқаррароти нав, корҷоёни хориҷӣ баробари ворид шудан ба Русия танҳо 1 моҳ вақт доранд ки тамоми бастаи санадҳои худро барои гирифтани иҷозати кор омода кунанд. дар ин муҳлати кам муддаии ҳама гуна кор бояд соҳиби гувоҳномаи сиҳатӣ, сертификатҳои донистани забони русӣ, таърих ва қонунҳои Русия, инчунин санади андозсупорандаи ин кишвар шавад. Дониёр Усмонов, раҳбари як ширкати хусусии кишоварзӣ дар вилояти Волгогради Русия мегӯяд, ин қонун дар шароити имрӯзаи бадшавии вазъи иқтисодии кишвар натиҷаи бад хоҳад дод. ман ҳатто ба сайти президенти Русия ҳам навиштам ки шумори хеле зиёди коргарони хориҷӣ дар соҳаи кишоварзӣ кор мекунанд ва онҳо метавонистанд дар ҳамин соҳаи кишоварзӣ як имтиёзе ҷорӣ карда, масалан зарурати супурдани имтиҳони русиро барои онҳо бекор конанд. дар маҷмӯъ хароҷоти аввалия барои даъвати як коргари хориҷӣ ва қонунӣ кардани ӯ тахминан 30,000 рубл мешавад ва ин пулро на корҷоянда ки ҳамааш бе як тин меоянд ва на кордеҳ пардохт карда наметавонанд. аз Тоҷикистон ба Русия соле беш аз 1 миллион одам барои кор меравад ва аксари онҳо дар соҳаи сохтмон, кишоварзӣ ва хадамоти коммуналӣ кор мекунанд. дар 2 рӯзи гузашта дар Душанбе анҷумани пеш аз интихоботи 2 ҳизби сиёсии Тоҷикистон, ҳизби коммунистӣ ва ҳизби социал-демократ баргузор шуд. анҷумани ҳизби коммунистии Тоҷикистон ки бо баҳсу даъвоҳои дохили ҳизбӣ ҷараён гирифт, номзадии 14 нафарро ба ҳавзаи ягонаи умумии ҷумҳуриявӣ пешниҳод кард ва аммо дар садри рӯйхат баъд аз раҳбари ҳизб Шодиш Абдулов ҷой гирифтани Исмоил Талбаков боиси баҳси шадид шуд. вакилону раҳбарони бахши суғдии ҳизб аз номзадии Талбаков изҳори норизоият карда дар ниҳоят аз анҷуман ронда шуданд. ҳизби социал-демократи Тоҷикистон ҳам мегӯяд бо вуҷуди фишорҳои зиёд вориди корзори интихоботӣ мешавад. ин ҳизб исми 28 номзадашро дар феҳрист аз рӯи алифбо пешниҳод мекунад. дар миёни номзадҳои ин ҳизб раис Раҳматулло Зоиров ва раҳбари бахши Бадахшони Алим Ширзамонов зикр мешаванд. Дилбар Самадова ва Шокирҷон Ҳакимов аз пешбарии номзадии худ даст кашиданд. интихоботи парлумонии Тоҷикистон рӯзи 1 марти соли 2015 баргузор мешавад. баъди 3 рӯзи пайвандсозии ҷигари модар ба кӯдаки 3.5-сола дар як амалиёте дар Душанбе, сиҳатии модару кӯдак қаноатманд арзёбӣ мешавад. рӯзи ҷумъа 26 декабр барои аввалин бор дар маркази миллии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон дар Тоҷикистон ҷарроҳии пайвандсозии ҷигар ба кӯдак анҷом шуд. ин амалиёти 7 соат давом кард ва аз ҷониби мутахассисони тоҷику эронӣ анҷом шуд. дар натиҷа як пораи ҷигари Таҳмина Боқиева, сокини 35-солаи ноҳияи Рӯдакӣ, ба ҷигари духтараш Шарофат Неъматоваи 3.5-сола пайванд карда шуд. ягон илоҷ надоштем дига. барои хотири нақс шудани фарзандмон ҳамин корро пеша гирифтем. як пораи ҷигари худма барои фарзандам тӯҳфа кардам. дар давоми 2 рӯзи охир дар ҳамин маркази трансплантологияи Тоҷикистон боз 2 амалиёти пайвандсозии гурда анҷом шуд ки натиҷааш муваффақиятомез будааст. дар Тоҷикистон то ҳол 118 амалиёти пайвандсозии гурда анҷом шудааст. бо гузашти 1 сол духтари мӯйдарозтарини тоҷик натавонист барои гесувони зебояш харидоре пайдо кунад. Шифо Исмоиловаи 28 сола, модари 3 фарзанд, оғози соли ҷорӣ дар суҳбат бо Озодӣ гуфта буд ки мехоҳад ба хотири беҳтар кардани шароити зиндагиаш танҳо сарвати худ гесувонашро фурӯхта хона бихарад, вале харидоре пайдо накард. вай умедвор буд ки ин пешниҳоди ӯ барои харидори хориҷие қобили қабул хоҳад шуд. ҳоло вай мегӯяд ҳанӯз ҳам омода аст дар сурати пайдо шудани харидоре аз мӯи зебояш маҳрум шавад. барои дарёфти ахбор ва видеои бештар ба сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи Радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.